UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Эй, дугона, расса хони хушрӯи хариддон мекин қоил. Ҳа, нагӯ. Ҳамин раҳмат, ҳамин апарткаи бадия. Хони нағза ёфта дод, ҷои нағзба. Омадиму якта чиз дия. Бачам айку хона рафтоз, хонаи бегона караги борин, хобаш намебарад. Мана бачам гира кунад айку. А. Ман махи хушрӯ када алла мегам, нас хо мера. Не. Якта алла гӯ. Вайраз алла гуфта додам бачам ба. Пагаш ба ҳамсоя омда. Ҳамсояҷон, ҳамун бачатон шабаш ки мони дод дод гуфта гира када хоравад, майла шу. Ҳамин шумо илтимос алла нахонед гуфт. Ман хай ҳайрон шудам, ҳам майлаш ҳамсоя гуфтам, ҳайрон шудам, намедонам чӣ хе гуфтану хай нахондам ба. Кани якта хонда течи? Мана овозам хушрӯй ку, овози тиллоӣ ба сета раундша гузаштагӣ. Хонда тиами? Ҳа. Нози. Аллаё, аллаё, бачаҷонам, аллаё, дилу ҷигарам, аллаё. Шуд, шуд. Шуд. Хушрӯ мехонаму намедам ҳамсояҳо қабул накард. Бечора ҳамсоя. Ту хафа нашав. Э, не, ман хафа не. Ғолибҷон ҳайку, Ғолибҷон Юсупов. Ва ё мана вечно мегуфтанд, ки бед вокал ба бид мегуфтанд, акун шавҳарам баъди шавҳар каданам намондам дя. Неки орзум буд артистка шавам. Хай, ҳичи. Хушрӯ буд. Аллаё. Ширкати дорусозии Виста хоҳони саломатии шумост.